аз ҳами шахсоне ки ба тоҷикистон бор фиристоданиянд, мошин ба сӯи тоҷикистон равон шуд, ҳоло дар роҳ аст. Гирифтани бор дар мошини дуюмро ҳам оғоз карданд. агар борҳоятон бошад, рақам дар рӯи экран занг занед. салом ба ҳама хурду калоне ки ин лаҳза канали роҳнаморо тамошо доранд. дар хизмати шумоям ман Мубориз Аҳадов. ман боварӣ дорам қариб ҳамаи мо имо, WhatsApp, Viberро барои суҳбат бо аҳли оила, бо дӯстон, ҳамкорон ва хешу таборон истифода мекунем. гумон дорам дар телефонҳои шумо ҳам ақаллан яке аз ин мессенҷерҳо вуҷуд дорад ва шояд шумо оиди ин барномаҳо якду секрет ҳам дониста бошед. имрӯз барои шумо якчанд секретҳои аҷиби имо, Viber, WhatsAppро пешниҳод месозам ки албатта лозим меояд. хондани SMS-ҳои удалитшуда, навистан бо шрифтҳои зебо, барқарор кардани SMS-ҳо дар имо, муайян кардани ҷои дӯстон тариқи WhatsApp ва Viber, номери набударо дар имо пайдо кардан. донистани ин секретҳо ва ба ин монанд секретҳои боз ҳам ҷолибтарро меписандед? инак пешкаш шумо видеои навбатӣ бо ҷолибияти хоса. рафтем. баъзан программаҳои лозимӣ пайдо карда мехоҳам ба шумо расонам, вале фаромӯш мекунам. имрӯз программаеро аз Play Market бо номи Patent Работа Регистратсия пайдо кардам ва хостам пеш аз видео ба шумо расонам. аз номаш зарк кардед ба фоидаи муҳоҷирон аст. ин программа барои ёфтани ҷойи кор, қонунӣ гирифтани патент, пайдо кардани ҷойи хоб, инчунин дигар маълумотое ки дар баъзе шаҳрҳои Федератсияи Русия ба муҳоҷирон зарур аст, кӯмак мекунад. амалисозии ин барнома асосан дар Санкт-Петербург ва дигар шаҳрҳои калонтарини Русия ба роҳ монда шудааст. дар барнома регистратсия кунед то аз ҷойҳои нави корӣ ва дигар маълумотҳои муҳим хабардор гардед. барои муроҷиат як заявка гузоред, занг мезананд ё занг занед. секрети аввалаи мо танҳо дар WhatsApp ва Viber кор мекунад. афсӯс дар барномаи имо кор намекунад. мешавад ҳолатҳое ки роҳгум мезанем ё касеро ба наздамон даъват мекунему, суроғаи моро пайдо кардан наметавонад. барои осон кардани ин ҳолатҳо, программи WhatsApp ва Viber имконияти хуберо фароҳам овардааст. барои ин ба WhatsApp ё Viber даромада, ба SMS-и одами лозимӣ дохил шавед. акнун ин нишонаро пахш карда, место яъне ҷои худро метавонед ҳамин тавр фиристед. фаъол будани гиёдани дар телефон ҳатмист. одами қабул карда вақте ин SMS-ро пахш кард, программаи навигатор ё карта дар телефон автоматикӣ кушода шуда то наздатон гирифта меорад. секрети дигар, як дӯстам ба ман сурати визиткаи таксиҳое ки муҳоҷиронро ба сарҳади Қазоқистон ҳамагӣ бо нархи 5000 рубл бурда меорад, равон кард. худи ман ҳам ҳамеша аз ҳамин хизматрасонии таксиҳо истифода мебарам ки мошинаҳояшон замонавиву муомилаи хуб доранд. ба шумо ҳам тавсия медиҳам, агар хоҳиши гузаштани сарҳадро дошта бошед. ногаҳон ман SMS-ҳо ва сурати визиткаро удалит кардам. пас аз тамом шудани муҳлати патентам визиткаҳо ба ман аз нав лозим шуданд. акнун ман чӣ кор кунам? хушбахтона имо ба мо имконияти вастанид кардани сурат ва видеоҳои гумшударо додааст. ин нишонаро пахш карда, скачат фото и видео дохил мешавем. контакти лозимиро галочка гузошта, старт. загрузка шуда истодааст. баъди чанд лаҳзе сурату видеоҳои удалитшудаи ин контакт барқарор мешавад. секрети навбатӣ танҳо дар WhatsApp кор карда ба ман хело писанд омад. навистани SMS-ҳои ҳархела. имрӯзҳо муоширати интернетӣ тариқи SMS-ҳо зиёдтар сурат мегиранд. албатта тарзи навистани SMS-ҳои зеборо омӯхтан ба манфиати мо аст. барои навистани SMS-ҳои сиёҳ дар аввалу охири ҷумла ё калима ситорача яъне звёздочка гузошта фиристед. SMS сиёҳу ғафс меравад. барои навистани дигар намудҳои SMS ин аломатҳоро истифода кунед. хоҳед ки вақти охирон даромадаи шумо дар Viber маълум набошад ва SMS-ҳои хондашудаи шуморо касе пай набарад? настройка, конфиденсиалност. инҷо галочкаро
аз сети ва просмотрениё гиред. ҳамин тавр смсҳои хондашуда ва кай дар сайт будани шуморо касе намефаҳмад. имо ба яке аз программаҳои дӯстдоштаи мо табдил гаштааст ки ҳамарӯза онро истифода мекунем, чун дорои функсияҳои шавқовар мебошад. мо тариқи имо аз аксҳо ва видеоҳое ки дӯстонамон мегузоранд хабардор мегардем. инчунин дӯстонамонро дӯстонашон ҳам видеову расмҳо гузоранд бехабар намемонем. ин албатта хуб аст. баъзан дар контакти мо одамоне пайдо мешаванд ки ҳар гуна чизҳои бемаъние мегузоранд. воқеан аз дидани чунин наворҳо инсон дилгир мегардад. чунин контактҳоро каме дошта истед, игнорировад, пахш кунед, дигар шуморо нороҳат намекунанд. дидани видеоҳои дигар дӯстон, яъне друзьяи писанд нест. дар охири история ин настройкаро пахш карда ба ин ҳарду галочка гузоред. ин функсияҳо пинҳон мешаванд. дӯстон, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, агар бароятон мушкил набошад, ҳамин лаҳза видеоро дар имои худ падилитса кунед. ман бошам шуморо интизор шуда, пас аз гузоштан видеоро давом медиҳам. гоҳо дӯстонамон тасодуфан дар WhatsApp ё Viber SMS равон карда, пас аз он пай бурда зуд онро удалид мекунанд. вақте дохил мешавем, даннои сообщение удалено мебарояд. гумон мекунам қариб аксарият хоҳиши хондани чунин SMS-ҳоро доранд. ҳамин тавр не? агар шумо ҳам хоҳиши хондани ин гуна SMS-ҳои удалидшударо дошта бошед, дар видео як класс гузоред, зуд сирри хонданашро мефаҳмед. барои ин дар поиски Play Market Notification History яке аз ин программаҳоро скачат карда гиред. ҳар коре дар телефон иҷро мешавад, ба дохили ин программа уведомления меояд. касе ба шумо SMS нависта удалид мекунад, ду уведомления меояд. яке SMS-и ки омада удалид шуда буд, дигаре аз удалид шудани он хабар медиҳад. шумо бошед бемушкилӣ ин SMS-ҳоро хонда, гумон мекунам дӯстони худро ҳам ба канали роҳнамо даъват мекунед, то аз ин гуна секретҳо бехабар намонанд. дар имо ҳам чунин ҳолатҳо зиёд рух медиҳанд. баъзан иштибоҳан ба мо ягон аксеро равон карда, дарҳол онро удалид мекунанд. вале мо аллакай аз ин расм огаҳ шуда метавонем. чӣ тавр? SMS-и удалидшударо каме пахш карда истед. скачат. ин расм дар телефонамон скачат мешавад. шунидани музикаи якранги телефон ва мессенҷерҳо гоҳо инсонро дилгир месозад. ҳоло бошад тарзи иваз кардани музикаи зангҳо ва SMS-ҳо дар имо, WhatsApp ва Viber-ро нишон медиҳам. барои иваз кардан ин программаро аз сайти Spark скачат кунед, чун дар Play Market пулакӣ аст. барои осонии коратон силки программаро дар зери видео мегузорам. ба программа дохил шуда вибрите установлени APK. инҷо мессенҷери дилхоҳро интихоб кунед, мо иморо интихоб мекунем. замена файлов, аудио, музикаи дилхоҳро интихоб карда сахранид кунед. программаро хомӯш накарда бароед, иморо аз телефон удалид карда аз дохили ин барнома установид кунед ва аз нав регистратсия кунед. музикаи имо иваз шуд. расмҳои зебо дар зери SMS-ҳои WhatsApp ва Viber. мехоҳед ҳангоми SMS навистан дар зери он ягон расми зебо бошад. чунин имкониятро Viber ва WhatsApp ба мо додааст. ба настройка WhatsApp медароем. чати, абой, ягон расми дилхоҳро интихоб карда гузоред. ҳангоми навистани SMS ин расм дар рӯи экран меистад. дар Viber бошад настройка, фон чата. инҷо фонҳои тайёр ҳам ҳаст, агар хоҳед интихоб кунед. дар сурати маъқул нашудан метавонед аз галереяи телефонатон ҳам истифода кунед. номери набударо дар имо ёфтан. мешавад ҳолатҳое ки
контакти баъзеҳо дар имо ҳаст, вале рақами онҳоро пайдо карда наметавонем. барои ёфтан ба профили он контакт медароем. як бор ин контактро заблокировать карда аз нав мекушоем ва ба ӯ ягон смс менависем. баробари ҷавоб додан ба смс рақами ӯ дар рӯи экран пайдо мешавад. дар телефон машғули кадом коре ҳастед ё телефонатон дар дасти дигарон ҳаст, ногоҳон касе ба шумо тариқи WhatsApp ё Viber смс менависад. ин смс якбора дар рӯи экран пайдо мешавад ки инро албатта шумо намехоҳед. барои ин ба настройка WhatsApp дароед, уведомления. ба ин ҷо дохил шуда аввалинашро интихоб кунед. дар Viber ҳам настройка, уведомления. ин функсияро хомӯш кунед. баъди ин касе ба шумо смс менависад, дар болои экрани телефон уведомления пайдо мешаваду халос. баъзан дар имо ногаҳон касеро заблокировать мекунем ё дар ягон вақти муайян маҳкам карда мемонем. шояд пас аз чанде хоҳиши кушодани ин контактҳо пайдо мешавад, вале намедонем аз куҷо кушоем. ба настройкаи имо дароед. дар поён заблокированӣ контакти. ҳамаи одамоне ки маҳкам карда будед дар ин ҷо мебарояд. аз назар гузаронед кадомаш лозим аст кушоед. дар WhatsApp настройка, аккаунт, приватност, заблокированӣ. дар Viber бошад настройка, конфиденсиалност, заблокированӣ номера. агар бо ин маслиҳатҳо каме ба шумо кӯмак карда бошам, аз ин хеле шодам. тансиҳатию хушбахтии шумо орзуи ҳамешагии мост. агар ба шумо мушкил набошад, видеоро тариқи WhatsApp, Viber, имо ба дӯстонатон фиристед, то онҳо низ хабардор гарданд. ба канал подписатсия кунед ва классро ҳам фаромӯш накунед. хайр дӯстон, то видеоҳои оянда худо нигаҳбон.